Апа Шаноза. Апа Шаноза, ё ЗАГС доран. Ё ЗАГС доран и заншай. Ассалому алейкум ва рахматуллохи ва баракату ба кулли мардуми мусалмон. Иншаллоҳ ки хуб ҳастен. Худованд ҳар киҷое ки бошен хуб бошен. ин видео аввалаш ба хотири Аллоҳ аст бародари азиз. Баъдан ба хотири ана ҳамун модарое ки имрӯз дар азоб ноз ба мефаҳмонам бародари чи дар азоб ҳастанд. илтимос хоҳиш мекунам ба хотири Аллоҳ ва ба хотири ҳамин модаро паделитсия кунед. чӣ қадаре ки шумо паделитсия мекунед ҳам видеоро дар группҳо дар сайтотон дар лайки шумо сабаб мешавад ки чӣ қадар шумо лайк монед бародари ҳамин қадар сабаб мешавад ки ҳамин ҳаромзодае ки номи Шаҳноза ҳастем агар суратшам биёбонам инҷо мемонам ана ҳамин ҳароме ки видео аввал диденша ана ҳамин ҳаромзода ба ҳамаи мо маълум аст ки модарое ки дар Тоҷикистон ҳастанд мақсад урусия намедонанд и то мета гап мезанад қачон хиша ширин мекунад чӣ мекунад суми калон ваъда мекунад и хеле даҷа и хеле ваъда мехезанд ранги гипноз мекунад хеле мехезанд билечон мегиранд хелчон миёраншон дар тарафи Раменский район аст. ин ҳаромзода тарафи Раменский район аст. хулоса миёранд дар ҳамун складои азонае ку дар ҳамун складо любой касе ки миёранд урусия намедонад ин қатъи меодна я мардак медураша меган занашон склад сразу барои ёра комната метия квартира метия документ мекуна полни худ дастхан документ мекунашон 100,000 модар меяд қарзош юҷе тра билет гирифтем документ кардем мисли квартира 100,000 қарз мекунад чанд моҳ бекор кор мекуна каси дафора метиянша инайти имрӯз зани ӯ пага зани меша мега и пади қанчиқи проститутка мамароска амтари кор мекардааст. имрӯз бародари азиз ба як бародари мора ҳамихи як бародари мора оилаша фреб кардиян чихе дар ҳами байни чанд овардиян дарак гум шида оилаш меган гум шида вақте ай Москва ёфтан ҳамихи дарак мераванд бо болои и оқипадари қанчиқа субҳоналлоҳ бояд 3-4 дигар ришдори беномуси оқипадар бо ёра чӣ мекардааст бигем защиташ мекарда кричаватӣ мекардааст вақте ино мераванд меган зани ира бародара бигирем меган ӯ риштори 6-7 кас мефурӯянд ино мебинем ки зуршон намераса ана чӣ ном дорад ӯ занак занира меган мегреза меира масалан мегатра хеле мекунад хеле бо ҳазору чӣ гапша миёба аи риштороси ё зурӣ мекунанд меган ки хеле хулосан чанд ки тонистам видео кардагиян ҳамин қадаре ба хотири Аллоҳ бародари азиз чӣ қадаре метавонем ба хотири азоби ҳамин модарое ки имрӯз зани иам пага зани ӯам пага зани дигар одаманд ба ҳамин хотири бародари азиз илтимос ҳамин баъзе оқипадар дами гардед барои лайк барои ячи мекунӣ оқипадар то ма як бародар маҷбур нашава то як кас маҷбур нашава мо муроҷиат намекунам мо видео намекунем ҳамун оқипадарои ки дар комментари барои мегӯяд барои лайк видео мекунӣ лӯши тамошо накун бара гум шавем видеои ма илтимос хоҳиш мекунам лайк шапа кунед ҳамин видеора паделиса кунед то ҳамин ҳаромзодара биёбем ки чандин модару хоҳаро дар азоб ҳастанд оза пишни ҳамин чихай Тоҷикистон гум шида мега и падана хап дам мегира миёранд даиҷа зани ӯ зани ӣ шида мегардонанд кор карда беному бенишон мегардонанд имҷада дар складои тарафи Жуковский мемондаашон аз онда ба ҳамин хотир бародари азиз хоҳиш мекунам аз шумо хоҳиши бародарона ҳамин видеора хос ба хотир чӣ қадаре ки метавонед шумо чӣ меравад ози паделисаш мекунед лайк мемонед чанд ха шумо лайк монед чанд ха шумо коммент мекунед ҳамин ха видео паҳн мешава тезтарак ё ҳаромзодари қанчиқа меқапанд наказатш мекунанд бародари мо иншааллоҳ бародари мо ира меқапанд наказатш мекунанд ман боварӣ дорум агар сураташа биём да ҳаминҷа мемонам наёбам сурати аввалда видеош ҳастай лицош ҳамаш метуваю но бадбахти бача ки дабаршай типа ма додарам мегае беномус чӣ хеле то додари нести мо мегӯм апай Шаҳноза ба хубӣ ҳамин корта бас мекунӣ ё ки ту ин видеои ман иншоалло ки бародаратро меқапанд чӣ корот мекунанд ту сабр катра пустат мекунанд дар кор шава ту ба ин қадар модара фреб карда овардан ба ин қадар хоҳара фреб карда овардан даӯҷа ту мехез даӯ даи продаж мекунӣ мефурӯшишон иншоалло аввали аввал Аллоҳ наказатат мекунад баъдан бародарои ғарибро наказатат мекунанд ба ҳамин хотири бародари азиз ҳама каси як мушт мешавем як сахт дастгирӣ мекунем видео чиқа паҳн шава тезтарак ҳамин ҳаромзодаи гирехта гаштагия тезтарак мехапем шава баъдан охира як чӣ гуфтанем бародари азиз иншоалло рӯзҳои наздик як сюрприз барои тамоми мардуми муҳоҷир дорам касе ки дар Москва боша даъватш мекунем бием да як сари чӣ мешинем иншаалло як сюрпризи беҳтарин аст мебинен
و کسایی که بلیط های سامالیات برادر عزیز در کره در همین نمره ما بنویسیم برادر عزیز و کسی که مثال کمک یاردم بگیم زبور در کار بود بسیار میکنه راستیگه چند قبل اتفاق نمیدادیم با اون خاطری که کانال محکم بود پرابلم بود جلب بود ایس پس دیگه برادر عزیز حرکت میکنیم کانال هوش دیگه فقط برادر عزیز با میگم فقط چیکار میکنین شما دست کانال نه چی کسالین چی همین خیلی سلام ننویسین چی پرابلم چی مشکلی داریم با ویدیو با همش در این واتساپ ما روی کنید تلگرام ما روی کنید ما میبینیم زنگتون میزنیم ان شاء الله که نوار میکنیم پیشکش مردم مهاجر میکنیم و همون خاطر خواهش از مردم از مادرها از خواهرایی که تماشا میکنین برای عذاب انا همین مادرایی که در اونجا بگیم که زلاج نقبدگیانشون خواهش میکنم که همین یک لایک من پدر چند کامنت لایک شما پدر کنین ویدیو تا 5 تا تیز برادر ما یه میخپیم الله از همتون نگهبان باشه هر کجای باشین خداوند نگهبان باشه خداوند این مادرایی که در این بگن در زلاج نیکن خداوند این مادرها را مثال تیزترک این مشکلی آسان بگردونه الله از همتون راضی باشه برادرای عزیز مادرای عزیز خواهرایی که غریب هستین خداوند همه وقت نگهبانتون باشه ما همه وقت با شما با ما باشین بجخش برادرای عزیز گزه و پیش تاجیکستان همه وقت با پیش ما مردم مسلمان تاجیک همه وقت با پیش